Бобиҷон дига чин саломатиё фарзандако аҳли байт. Ина хай шукри Худо мо гуфтем и занак гуфт ки я боби ма хабар бигирем. Гуфтем ҳатман дуои мусафеда гирифтан дар кор хестем омадем. Шумо ҷонум доим дуо метун тона. Ай ҳама навери ба меҳрум ҳамиай. Раҳмат бобиҷон. Дили ҷигар ма хӯрдем бобияк ма бинум зиқ шудам буҷо гуфтум хай би ҳафтабарида ма мебарем та недема боби ма шавда хападан хабар мегирим мекардем гуфтум хай занак гап гапи шумо. Ана раҳмат бисёр хушрӯ кардем муборак боша пӯи қадамтон файзу баракат биёрад. Омин. Раҳмат. Саломат бошед. Зиндагиётон чӣ хел аст? Шукри Парвардигор. Серу пурем. Ай дар шумо ҷонум обод бошед. Обод бошед. Ала бача. И чой. Эй бобиҷон бия чой ма бикашам. Не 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 не. Охи бобиҷон гунаҳгор мешем охи. Чойкашӣ ҳаққи худ май бача. Ами ку мусфед меган ку чой бреза ку бамаза миёяд. Ташаккур боби. Ташаккур. Бобиҷон лабай бача. Дина лави даруда будем ҳамҷо бачаҳо қай моҳӣ гирифтем хӯрдем эҳ моҳиёи бамаза. Шашлик кардем хӯрдем бирён кардем хӯрдем моҳиёи бамаза. Ба наздики бо Ӯзбекистон нарафта будем. Анем қадари моҳӣ хӯрдем. Ин моҳиё ана тарафи Тигрои Балтика рафта будем моҳиё кат ката хӯрдем. Вой вой. Ҳама тамоми намози моҳиро хӯрдем ба боби. Беҳад бамаза. Беҳад. Ҳамин мегӯ моҳи пои хӯрдагӣ охи боби? Ин бачам моҳӣ оя ман ҳамин тамоми намуди моҳиёи рӯи замину хӯрдагиам. Ман медонам худат одами калоне, худат одами ҷаҳондидаи моҳи бисёр хӯрдагию не ки ба ҳар ҳол чени ман моҳи хӯрдагӣ нести. Ой. Э мардакҷон. Аҷон. Э мо моҳира вақт шуда боби мак сатил қатӣ меовард моҳира мехӯрдем. Та нав 3 солаи моҳира дидаӣ. Э бачам, инам пагаҳ да буформу ку бо худи Шветсия моҳихӯрӣ мерам. Шветсия? Ман дар Шветсия навера дорам. Пеши Равшанҷон Шветсия мерам моҳихӯрӣ. Пеши Равшан? Ту Шветсияро дидагӣ? Шветсия ман надидам, яки Шветсия мара дидад. Моҳи қатӣ гап задагӣ ман. Моҳи ба дараҷаи ман моҳи хӯрдаи ними мара моҳи нахӯрдаи бо дар кор шавад ҷавоб мегӯм ки ту чени ман моҳиро дар бораш таҷриба надорӣ. Э бача, нахӯ ман дар ҳамин 80 соли ҳаётум чени ту моҳӣ нахӯрда бошам. Не баби, вақтша моҳиро шумо мехӯрдем мумкин сагмоҳӣ буд. Мегӣ ки ҳама намуди моҳиёро хӯрдагӣ ёхи, а? Шит. Ин хел ки боша бача, ман тади як савол метавам. 10 савол бите боби. Шит бехафагӣ неги. Бехафагӣ. Ин хел ки боша, ку яке гап зан моҳӣ чанд намуд меша. Ана. Яъне ки шумо мегӯед ки ман бояд бугум ки моҳӣ чанд намуд меша? Ҳа. 2 намуд. Вуй. Ай? Ҳамин 2 намуд. 2 намуд. Майлаш, майлаш бачам, ина 2 намуд. Алака бугу ки чӣ хеливу чӣ хели. Бобиҷон, моҳӣ 2 намуд мешавад. Хун пухтагӣ.